Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Имрӯз пага мондааст ки тамоми сайтҳои интернетии назатиё бояд запрет бояд бошад дар территорияи Российской Федератсия, барое ки Верховный суд Российской Федератсия назати ислома терроризм эълон кард. А так бояд тамоми сайтҳои интернетишон бояд запрет бояд бошад дар территорияи Российской Федератсия, как ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Вақте ки Верховный суд ИГИЛ запрещено эълонш кард, и тамоми сайтҳои интернетишон маҳкам буд дар территорияи Российской Федерации. А имрӯз мо талаб кардем, ба гапҳои мо розӣ ҳастанд, а барои чӣ назатиё терроризм эълон кардаги ҳастанд дар территорияи Российской Федерации, а тамоми сайтҳои интернетишон кор кесад. Хап ҳастанд. И мега Исоқов Аюб, мо ба гапҳои ту розӣ ҳастем. Проверка рафтесааст, дӯстони азиз, иншолло ман худам боварӣ дорам ки 70% гарантитон метавонам ки ба қарибӣ тамоми сайтҳои интернетӣ ки ранги саг ҷакидесанд, как проститутка дар таи юбкаи политикои ҳаромзодаи европейски даромада ҷакидесанд, иншолло запретшон хоҳем кард. Зинда бошед, дӯстони азиз. Дар гиҷое бошед, набошед, дар ёди ватан бошед.